дӯстон, мо омадем як парки камтар беруни Истанбул барои истироҳат. Нигоҳ кунед, ин парк ҷои шашликкунӣ дорад. Чизотон ақакитон миёред, хутонда шашлик мекунед. Ина бо ҳам хали ҷои шашликкунӣ. Сари 1 кило гӯшт 20 лира метиҳен. Алов палов ҳеҷ кор намекунед. Ам гӯштҳои тайёртона миёред, равғантон метиҳен. Шашликҳои тайёр кардагитона баъд гирифта. Ана инҷо ҷои шиштан астай, парки калонай. Оилавӣ мешинен, мехӯрен. Кӯдакотон бозӣ мекунанд. Ана ин тараф бо сабзаву меватона мешӯен. Ина одамо қолиношон қатӣ, курпаву курпачаҳошон қатӣ меоянд. Бо газча меоран хучонда, дар инҷа чой мемонанд, авқот мекунанд. Дар инҷа одамо меоянд бо хов мераванд, курпаву курпачаҳошонро медозанд, хов мекунанд. Инҷа леси калонай. Касе ки бехоҳад мебиёд худашро ҷо мегирад, ба ҳазур